духтарои ҳозира ҳозир доранд як брук ё ягон футболкаи тунук дар гарданшон овезон ягон марка телефон мегӯй компания чиай ба ноз мега вавилон агар ки ту зангирӣ номероша мегирӣ қатиш мешави шинос қарта мекана халос аввал меган лобай ҷун ай уда нест меҳрубон дар охири га мега $3 бизгарам ана сар меша ҳаёт мекуната банкрот дар гӯшакот мепара ай шоти ту мечара